дар ин нақша қасд дорем оиди роҳандозии се муҳаррик ба сурати пайҳам ва бо калиди қатъи алоҳида. мавзӯъро агар баррасӣ кунем, омадем ба мавзӯи ҳамин қисмат. Simultaneous start up of 3 engine separate stop. яъне агар нақшаро бинем, мо се муҳаррик дорем, се мотор ва мадор занҷири фармонашам ба ҳамин шакл аст. замоне ки мо SID-ро васл мекунем, ба сурати лаҳзавӣ K1 мо як лаҳза васл мешавад. ин K1 яъне ин реле аст. дар ин ҷо агар бинед aux навиштаги auxiliary, ин реле аст ва K1 ин тиғаша васл мекунад, ки ҳамзамон сабаб мешавад ки K2, K3 ва K4 мо васл шавад ва ба воситаи тиғаҳои худ нигоҳдорандаашон, яъне дар ин қисматҳо ҳолати худшона нигоҳ медорад. ва замоне ки мо хостем агар қатъ кунем, ва аз ин қисмат мо метавонем ҳар яки онҳоро алоҳидагӣ қатъ кунем. мерем дар мавзӯри кади симум, мо аллакай нақшаша пеш тарроҳӣ кардем, кашидем ва боз мебинем ки ин ҷо гуфтем мо як реле дорем K1 ва замоне ки мо K1 ба сурати лаҳзавӣ васл мекунем, ин қисматҳо бинем ки KM1, KM2 ва KM3 як васл мешаванд ва бо истифода аз тиғаҳои ёрирасон ҳолати васли худшона нигоҳ медоранд. Simulation манбаи се фазаро васл мекунем ва старти S1 як лаҳза васл мекунем ҷо ва мебинем ки муҳаррикҳо ҳамзамон ба мадор васл шуданд. ва агар инҷа бинем, мушоҳида кунем ба кадом шакл анҷом мешавад. замони S1 мо васл мекунем, як лаҳзаи кӯтоҳ тиғаҳои K1 аз ҳолати боз ба ҳолати баста тағйири вазъият мекунем, ки ҳамин сабаб мешавад ки KM1, KM2 ва KM3 васл шавад. ва мо агар хостем ба кадом контакториам бошад, аз ин қисмат мо метавонем хомӯш кунем. яъне хомӯшкунияшон ба тариқи алоҳида аст, дар номашам зикр шудагӣ буд. аммо замоне ки ҳимоя аз серборӣ агар аз яке аз ин муҳаррикҳо агар амалӣ кунад, тибқи ҳамин нақшае ки мо тарроҳӣ кардагим, ҳамаи муҳаррикҳо аз мадор қатъ мешаванд. агар бинем, фарз кардем ҳамин муҳаррики дуюмимон, яъне боз сабаби он ки аз ин қисмат аллакай F4 мо қатъ шид, ё ки якум, бинем ҳамаи муҳаррикҳо ҳимоя мешаванд. сабабаш ҳам ин пайдарпайи тиғаҳои бастае ки мо аз ҳар се аз релеи изофаи истифода кардагем дар ин ҷо.